баъзан вақт ман мистам фикр мекунам бисёр ҳам ғамгин мешавам, бисёр ҳам зуру меояд аз и беақлӣ, аз и бемаънигии и ҷавоное ки имрӯз дар Россия қарор доранд. ҷавонои азиз, бародарои азиз, додарои азиз, аслан мо дар Россия ғуломем. мо касе надорем ки аз пушти мо сухан бигӯяд. пуштибони мо фақат худо аст, аммо аз инсонҳо ҳеҷ каси дигар нест. ҳар коре ки бихоҳанд ба мо анҷом медиҳанд. мутаассифона имрӯз шароит ҳамин шудааст ва мо мисли ғулом баъди донишгоҳ, баъди ҳамин қадар таҳсил маҷбур мешавем биём дар ин рӯз ғуломӣ бикунем. шумо ҳамин чиза дарк намекунед. шумо беқадрӣ моро намебинед ки дар заминҳо хоб мекунанд, дар рӯи лой хоб мекунанд, ба боломон мегзаранд. шаҳрвандӣ Россия дорӣ, ту ҳолам беқадрӣ, ту ҳолам инсон нести дар пеши ин урусҳои бадбахт. барои чӣ шумо ин қадар беақлӣ мекунед? имрӯз суди Москав 2 нафарро боздошт кард, 1 нафар гашта дар ҷустуҷӯ қарор додагия. сабабшам ин се каса супермено бо мошин сари роҳи як оилаи руса мегиранд ва ба кӯча таҳдид мекунанд. мо дар раи рости худмон рафта наметавонем. шумо ба кадом ақлтон ин корро анҷом медиҳед? баъд гарданатон хам падару модаро дар вуҷуда азоб, дар фикр ки ин бача ояндаш чӣ мешавад. урӯз нигаҳ мекунам бояд 2 каси дига ё 3 каси дига бачаҳо 2 та лесбиянка дига дар лезин мекунанд урусода ки ворам боздошт мекунанд. охир мо ба кадомон рӯмон? мо аз пишти чӣ катагӣ мекунем? мо аз пишти чӣ фахр мекунем? ҳичи надорем. ҳеҷ ка нест аз пишти мо гап занад. шумо як бор видеоро бинед, хоҳарои моро таҳқир мекунанд, модарои моро таҳқир мекунанд, худ моро таҳқир мекунанд. мо ҳеҷ каем. унам гарданғавсое ки амтои гарданашона мегиранд ва сари 4 та тоҷики гардан борики дигар ё зуранд. ба номи худо қасам дар пеши рус гарданғавс там як мусри, гарданборик там ҳамуи. ӯ гарданғавсо ба сари 4 та тоҷики худмона зурӣ мекунанд. мо ҳеҷ каем дар ҳамунҷо. бигзор аммо Путин Медведевро бигира. ба ман ту чӣ? бигзор уна астағфирулло чӣ коре мекунанд бикунанд. ба ман ту чӣ охи? додари азиз, мо бояд дар инҷа сума кор бикунем, бирем дар як давлате, Тоҷикистон боша, ҳар куҷое ки боша, Аврупо боша, бояд мо ояндаро фикр кунем ки аз Россия ҳар чӣ зудтар берун бошем. аи фашистҳо, аи натсистҳое ки дар Россия қарор доранд. дар руд мегӯянд ки ту чуркаӣ. дар пеши милиса қадр надорӣ, дар ҳеҷ ка қадр надорӣ. барои ҳамин додарҷоно, шумо ояндатон дар пешай. барои нами сабабҳои нами корҳои мели чиқати шуморо зиндон мекунанд. шумо 3-4 сол дар зиндон местед. меброед дар як ҷо кори хуб карда наметавонед. намешавад 3-4 соле ки дар зиндон местед, сартонро хам бикунед, кор бикунед, пула ҷамъ бикунед, мошини катагиву мошин пешкунак накунед, пула ҷамъ бикунед, 3-4 сол сабр кунед, дар як ҷо худтонро обод бикунед, баъд тамоми ҳаёт мошин пешкунак мекунед. ё 1 сол ё 2 сол мошин пешкунак мекунед, чӣ суме дорем дар ҳаво мепартоиш мерай, ё ин ки сабр мекунӣ 2-3 сол пулта ҷамъ мекунӣ, як ҷо ояндаи хуби худта соз мекунӣ. ин беҳтар нест барои ту? ҳар чӣ зудтар ба ҳар ранг ки боша дар як давлати дигар, дар як ҷое ки мо қадр қимат дорем, бояд мо худмонро обод бикунем. осонтарин роҳе ки дар Россия ба як чиро ба даст биёрӣ, дар як кор ноил бошай, як ояндаи хубе дошта бошӣ, бояд ҳамин корро ҳатман анҷом бидӣ. ӯ кор чие? пулта 3 тақсим бикунӣ. агар зиёд исрофкорам бошӣ, зиёд пулта бояд 3 тақсим бикунӣ. масалан 100 сум дар як моҳ агар даромад дошта бошӣ, бояд 3 тақсимш кунӣ. якам тақсим бояд сари либос, ҷои хоби худта хуб бикунӣ. ин хеле муҳимае. сари либос, ҷои хоб. агар сари либосот хуб набоша, ҷои хоб хуб набоша, ту кори хуб карда наметавонӣ. дуюм, як ҳиссаи дигаша ба хонагиётон агар 1000 эҳтиёҷ дошта бошанд, анаму 30% шароӣ кун. ӯ зиёд роӣ накун ки ту 20 сол дар ҳамҷа ғулом мести, ӯ падару модар 20 сол ғами бефарзандӣ мехӯранд, шароит дига намешавад. 30%шон роҳӣ ку, бигзор 3 сол 4 сол азоб бикашанд, не ки ҳамеша дига дар баршон мести.
یک قسم دیگه که اخیر بمونه سیم قسمشه کسب بکن در فکری بنیاد آینده خودت باش. باور کنی همه این وقتی من میبینم در آلمان زندگی میکنم، منم یک مهاجرم، منم یک غلامم، نه که غلامی ما در اینجا کمتر حقوق دارم. من بگم که من فخر کنم که در آلمانم از دیگه جا فرق میکنم، نه، همین آدم مهاجر در همه جا مهاجره، اما حقوق ما کمتر بالاتره. به هر حال وقتی که حال زاری مردم روسیه را میبینم، من خیلی احساس میکنم در جای اون برای که او خواهری مای، اپای مای، دادری مای، اکای مای، برادری مای، یک نفرایی هستن که خیال میکنم که از یک جزء من. خداوند هر چیز زودتر برادرها و خواهرها و تمام نفرایی که در روسیه قرار دارن به وطن خودشون و وطن خودمون بر بگردیم، شما را بر بگردین، به سر بلند بر بگردیم و موفق با او باشیم که در نزد پدر و مادر باشیم، در نزد خویش تبار باشیم، خدمت به خلق خدا، خدمت به پدر و مادر کرده باشیم. خداوند به این چیز ما را موفق بگردونه. خودتان احتیاط بکنین، از این بیعقلی و از این بی‌معنیگی دست بکشین، آینده خودتان فکر کنین. السلام علیکم و رحمت الله.